медонед ман ба шумо мегӯям, шояд ин аз ҳад зиёд бошад, лекин ба фикри ман одамон бо дурӯғ зиндагӣ доранд. духтароне ки ин корро мекунанд ва ҳатто аллакай писарон низ ин корро мекунанд. Чаро худро чунин тасвир мекунед вақти ин хел карданатон? ин чист намедонам. чӣ маъне дорад? мақсадам он одамоне ки селфи карда дар интернет мепартоянд маро ба ҳайрат мегузоранд. гар ту ин қадар самимӣ ҳастӣ, чаро вақти асоб хестанат худро сурат намегирӣ? вақте ки хилди чашмонатро тоза мекунӣ? не, сурат баҳои бад мегирад. сурат баҳои бад мегирад. ман танҳо суратҳои ҳангоми дар истироҳат будаам ва ба инҳо монандро мегузорам. ҳамин тавр. ва ман кӯшиш карда истодам то ба дигарон нишон бидиҳам ки ман бо ҳаёти худ зиндагӣ дорам. лекин ту бо ҳаёти худ зиндагӣ надорӣ. ту ҳам мисли ҳар як одам ҳастӣ. ва баъд рӯй медиҳад чизе ки ва аз ростӣ ман ба одамон мегӯям, валлоҳи ҳатто агар хушбахт бошӣ, инро ба одамон нишон надеҳ, чунки одамон туро бад мебинанд. мехоҳанд ки чизе ки ту дорӣ онҳо низ дошта бошанд ва мехоҳанд ки чизе ки Аллоҳ ба ту насиб гардонидааст аз ту гирифта ба онҳо бидиҳад. ва ин дар оилаҳо рух медиҳад, дар бисёре аз оилаҳо. чаро? чунки мо кӯшиш надорем ки бо ҳаёти худ зиндагӣ кунем. ва дар ҳақиқат агар Аллоҳ дар як ҳафта ба ту $500 насиб гардонад, пас ту ҳам зиндагӣ кун мисли одаме ки дар як ҳафта $500 дорад. не, мо мехоҳем мисли касе зиндагӣ кунем ки дар як ҳафта $3000 дорад. лек бародар ва хоҳари ман, Аллоҳ ба ту ин қадар надодааст. Аллоҳ мегӯяд ман туро ҳеҷ гоҳ намепурсам аз чизҳое ки ба ту надодаам. чӣ лозим зиндагии худро душвор кардан? бародаре ки ҳар рӯз мегардад ё ҳар рӯз ба кор меравад, ҳар як зани дар кӯча бударо бо мафтунияту шабҳати зиёд нигоҳ мекунад, Аллоҳу акбар, баъд омада мегӯяд ки аз занам безор шудам. албатта аз занат безор мешавӣ. ту 10% вақти худро сарф кардӣ. ту ба занони дигарон нигоҳ кардӣ. агар ин вақти худро дар нигоҳ кардани зани худ сарф мекардӣ, шояд он вақт ба қадри зани худ мерасидӣ. вале сарф накардӣ. ту нигоҳ кардӣ ба он чизе ки ба ту тааллуқ надорад. ту ба чизҳои доштаи худ нигоҳ накардӣ. ту кӯшиши ба ҳаёти худ зиндагӣ карданро накарда истодаӣ. валлоҳи ба ҳаёти худат зиндагӣ кун. валлоҳи маро бубахшед, аммо ман ба ин хел чизҳо мубориза мебарам. одамоне ки дар шабакаҳои интернетӣ бисёр мешинанд, то ҳамин дараҷа шумо зиқ ҳастед? шумо дар ҳаёт дигар ҳеҷ коре надоред? боз дар он ҷо менависанд, дар ин ҷо ман табобат мегирам. ба ки дар кор дар куҷо ва чӣ кор кардани ту ба ман фарқ надорад. аз ростӣ валлоҳи маро бубахшед, ба ман фарқ надорад. ба ман фарқ надорад ки ту чӣ мехӯрӣ, то чӣ қадар вай бомаза аст. аз ростӣ ин барои ман ҳеҷ аҳамияти надорад. такбир! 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 шайх мехоҳад селфи гирад. як дақиқа истед. не, аз ростӣ дар ҳақиқат валлоҳи ман ин ҷо барои ин омадаам. валлоҳи ва медонед ҳастанд хоҳароне ки худро дар оина нигоҳ карда дар ҳақиқат аз таги дил аз худ норозианд. хоҳарам, ман ба ту росташро мегӯям, ҳамон зебогие ки ту дорӣ ҳеҷ гоҳ аз ин да зеботар намешавӣ. медонӣ барои чӣ? барои он ки ба хотири ол ки туро офаридааст. Аллоҳ туро чунин офаридааст. ва агар ин ба одамон писанд набошад, ин кори худи онҳост. дар ҳақиқат ҳамаш оддӣ аст. аллоҳ мегӯяд ман туро дӯст медорам дар ҳамон шакле ки ҳастӣ. аллоҳ мегӯяд ман мехоҳам ки ту дар ҳамин шакл бошӣ. аллоҳ мегӯяд ман туро чунин офаридам, чунки ман чунин хостам. аллоҳ мегӯяд ман мехоҳам ки бипӯшонӣ ва пинҳон намоӣ. он чизе ки дар туст, ин танҳо барои ман, барои шавҳарат ва барои он касоне аст ки ҳалол гардонидам. пас чаро ту норозӣ ҳастӣ?